Салом алейкум, бачаҳо ҳамада. Алейкум ассалом. Ссилкаро партофтагиам бародаро, бояд ки меҳмонмон ворид шавад. Эфира, алло. Саришти эфира. Чӣ сартим ра? Оно намедурам. Не, медураям. Ман ссилка роӣ кардам уже. Ссилка аллакай роӣ кардам. Барои чӣ барвақте? Так. Бачаҳо лайк казанед. Лангулира бро. Бародаро, номи ҳамон одама шикаста нагиред. Ман ҳамонро ном мондагиам. Паспорт додагиам дар ҳамин ном. Шумо чӣ хел мехезед номеро шикаста мегиред? Кадом хеста мега лангарӣ? Так, бародаро, мақсади эфирмон маълумай ва агар ки то меҳмони мо омадан ё ин ки баъди меҳмони мо ҳам ягон одамое бошанд, ки ягон аз тарафи ӯ даҷҷоло боша, ягон гуфтанӣ дошта бошанд, ягон претензия дошта бошанд, ягон чӣ боша, конкретна претензияи нормални ранги одам ман метавонам даъватон кунам эфирда. Меброем қатима чӣ хеле ки ман қайтон рӯпарӯ гап истам, гап мезанем. Любой масъалада, любой вақт. Ман одаме ҳастам, ки ягон хато, ягон чӣ боша, ҷошда ҳал мекунем. Хатое карда бошем ё ки ягон чӣ боша ба кала мегирам, мерем далчи. Так что ҳама чӣ открытай. Так, акаи Муҳаммад омаданиам ва ё. Меоянд, ман гуфтагӣ меоянд. Медонӣ кай эълон кардагӣ будем? Диста шудем. Лангули. Ака гапе надорам. Саломат бошӣ, браҷон Лангули. Ман мебурам, биё даъват кун. Ман ссилкаро мондагиам. Ай ссилка, ман уҷа роӣ кардам, ҳозир. Ҳозир ман ҳамҷа мемонам та ссилкаро. Чат. Шаст. Ҳозир ман дар чат худам мемонам ссилкаро. Баъд бародаро, одамое ки админанд, ба шумо бигирем ва кунем. Ба шумо бигирен, поделиться кунем да ссилкаро, агар ки бо одамое ки бошанд, хоҳишманд бошанд, ки барои омадан. Так, то меҳмон омаданам. Одамое бошанд, ки ягон гап доштанӣ бошанд конкретна, открытая гап метавонем гап занем. Ҳозир ман мемонам ссилкаро. Ссилка барои пайваст шудан. Так. Не, ҳозир мондам ссилкаро дидем ва матайта. Так, разрешаем. Так, уже Рустам Ашуров худаш омад, короче, добавить мекунем. И бародари дуромада парид рафт. Ассалому алейкум.
овозо мия 1 2 3 1 2 3 1 2 1 3 1 2 3 4 5 8 иҷа 10. подписчикои ман мия ё ки намия? Подписчикоита агар дар дуруни тамошобинои ма боша, ҳо но оповещение дар каналите намеравад. Анака чанд кас? Қариби 1000 кас. Ассалому алейкум. Чё каден? Созакен, тенҷакен, хубакен. Ҳама тарафа ва ҳама каса ништаген. Понятно. Номи ман Рустам Ашуров. Шарипов, чё кади Шарипов? Соз хуб? Настроение хуб? Бачаҳо шумо созен, хубен? Хона тенҷи амонӣ? Шукронаи Худо, брат. Анака худ соз бошӣ. Настроениёт созай ва фикр мекунем ки настроениёт вайрон намешавад. Лекин мумкин кам-кам диққати ман бисёр дар прямои гап задагӣ нести бисёри бад. Мумкин надонӣ кам-кам чӣ бутовад, лекин мақсад як чизае. Мақсад ҳамее ки як-ду масъалара яктарафане мақсади эфирда чие ки байни халда бояд гап занем. Конструктивный дискуссия, короче. Яктарафане ду ҷониб. Конструктивный дискуссиями? Рафт иҷа чӣ хеле ки одам зиёдтар шавад? Одам ози ҳам қа зиёд мешавад ки ози эфира 6 минут шид. Одам зиёд шавад, хай биё. Чӣ хелен? Эфир сохранид мешавад. Так. Тамом. Тайёри гап заданда ки Рустам Ашуров? Ты интервью гирифтани? Биё просто суҳбат накунем. Ранги чиз? Ранги подкаст. Ма нигоҳ кун, равози ту дар эфири маӣ. Ҳо, бика. Айноми Суҳбат- Ашуров ки Бале, ҳам Айноми Ашуров алик ка нависести, брат? суҳбат Бизан мешавад. бизанаш. Ҳам суҳбат мешавад. О бизани любой ҷо тақсимш ки ягон проблема нест. Ҳам суҳбат мешавад, ҳам интервью мешавад, ҳам общий формат қатӣ. Биё хай. Нигоҳ кун. Ҳозир чӣ гапе ки мо гап мезанем, баъдан маълум мешавад барои чӣ гуфтаистам. Ҳама вақт чӣ хеле ки биромадан рамзия мегӯяд, дар инҷа ма судяем дигараш, судяи мо аллоҳай ва дуюм дараҷа барои ман, барои ҳар димози мешавад тамошобинои ма, зрителои ма. Ман як-ду чира падганият мекунам, мегум ва тамошобино решат мекунанд ки чӣ гап мешавад. Ҳозир ман дар чӣ масъала гап мезанам? Ту ҳозир одаме ҳастӣ ки биромадӣ янем хеле газават кардӣ, видеоро дар ютуб партофтӣ дар бораи суми колия. Конкретни газават кардӣ, хушрувак. Ва бояд ки газ аз ту сар намедодӣ, резки хести чун ҳама тишинашид, ҳама чӣ гап шид, барои чӣ хел кор шид, худат медонӣ. Яъне ки ту дар видеое кардан ки ман намедонам ё ки духта шикастан, ё ки действительно виноват будӣ. Агар ки виноват бошӣ, ҳозир дар инҷа гап мезанем. Кадом видео? Видеои гӯспандо? Ҳозир нигоҳ кун, ҳозир ман дар чӣ бораи гап мезанам. Ҳозир ту худат вообще Стоп. Не, гӯш кун. Ҳозир гӯспандо гуфтӣ, ба ёдум омад. Ким гуфтаисти? Ба ёдум омад. Гӯспандо гуфтӣ, ба ёдум омад. Тура ки права додае ки номи лангулира ма ӯро паспорт дагем, ту иваз мекунӣ. Охи ман ӯра ҳамун номша мара чиё навистан? Соҳиби гӯспандора Даҳмардо меган. Ҳамун ҳақоратум кадан Даҳмардо медонӣ чӣ мега? Мега эй пад, наход ту номи мора ба номи ҳамин паданалат мега иваз карда, мега мора мега ахмақ кунӣ, мега мора ба ҷои имонӣ мега. Даҳмардо мега ҷанг кадан катем. Фаҳмидӣ? Ира Даҳмарда нагӯ, мега Даҳмардагӣ ҳамида шармандаи. Хоб, нигоҳ кун. Ман тура чӣ гуфтанем? Бес, онам хеле шарманда меган, хеле бо хеле чиз мардаки куҷодаe? Мардаки меган ку мардак шумоен. Мардак инаваша месен, як мусафед карди суҳбат кардем, хеле ранги крисачо, хеле сиёмкача мекунен там. Рустам, ҳамин мардаки дар шумо бошад, биё. Ҳозир ҳамаш паступена меравад, ту на период рафтести. Ба чизи ма безӣ, ба кимчхел ҷои ма безӣ, ба меҳмонӣ даем. Биё. Варанги ки шумо лангулишон бо нагӯй ки ман VPN-ам корро мекунад. Не, намегӯм машалла. Нигоҳ кун, короче, Рустам Ашуров, ман намедонам ки қади аудитория чӣ хелӣ. Ман қатъи аудиториям чӣ хелиам ки погиза аудиторияи ман через Telegram канал ай кору бори ман медонанд. Ман ай мнению, ай фикри тамошобино медонам. Ҳамаи мо мақсад чие? Ҳозир дани момент вақте ки ту видео кардӣ дар бораи сум хӯрдани корсумои лангулӣ, сумое ки ай тарафи лангулишон сумои колия. Ту одаме будӣ ки дар Telegram канали ман тура респектоват мекардам. Анака нигоҳ кун. Кай. Инами саршидагишда? Вақте ки ҳамин корро ту сар кардӣ, биромадӣ. Респект мекардам. Анака респект накардаистиян. Хоб, биё. Ҳозир хаб кун. Дар инҷа як гап мешавад. Дар ҳамин момент ман оха хуб следит намекунам, яке нигоҳ мекунам ки короче ки одамо погизани тош то респект.
тра атаковать кардаисиян дар Telegram канали ма. Ва анаки нигоҳ кун, ба ман одаморо мепурсам, обосноват барои чӣ хотир. Яъне ки тира дар чанд намуд гуноҳҳо гунаҳгор кардаисиян, ки ту халқи тоҷика таҳқир кардагӣ, ту муҳоҷира таҳқир кардагӣ, ту ҳамата фалон мекунам, камтар бестен, ман биём ихе ухентол мекунам, ихем гап гуфтагӣ. Анаки нигоҳ кун, ҳозир ту мара гӯш кун, ҳадро на гӯш кун. Мо дар инҷа як-ду масъаларо гап мезанем, ки масъала ду масъалае. Як масъала инаи масъала, як масъала суми колия, масъалаи муҳим, ки чӣ ба дариҷаи хеле перепад температура, перепад настроение шидааст. Барои чӣ хотир ту худат вообще ман намедонам, ту худ дарк кардаисӣ, ки чӣ ба одамо фикршон, вниманияшон аз суми колия он тараф шиду, дар ин тараф часпидааст. Анаки нигоҳ кун, анаки нигоҳ кун Рустам. ту фикр накун, ки ҳозир ман дар инҷа мисол барои пасзанӣ ё ки барои хайпават, агар ман хайп мекардам, ту худ медонӣ, ки ман видео мекардам, рекламаро мезадам, ша хайп мешид. Мақсад дар эфир дар чия? Мардум нигоҳ Рустам, брати ки озяксион, брати ки у комментадаи ҳамун телефонда як бор тамо видеои фирдаги ма сразу амҷа дам ҳамин вақт савол омад. Аки нигоҳ кун. Мақсад дар эфир чия? Действительно халқам нигоҳ дорам, ман ягон хел дуруғ ягон чӣ намегӯям. Мақсад дар эфир кора конкретни фаҳмондан дар кора дар халқ гунаҳгор бошӣ, действительно бубуро гуноҳта ба кала биги ё ки бахшиш пурс, гунаҳгор набошӣ. Барои чӣ хотир, ки ҳозир мардум дигар тараф, ҳозир мардум ҳама колера мондагия. Гӯш ки ман фаҳмидам тира гунаҳгор ай қафои видеое ки уро намо қил кард, галу кард, ҳамо ай ҳамин хотир ман бояд ҳозир гунаҳгор бояд худмат чувствовать кунам. Ҳозир ман намедонам ки гунаҳгор чувствовать мекунӣ, намекунӣ. Хорошо, бес як секунд бес. Бародаро нигоҳ кун, чӣ видеое ки одам мефира полна версияш дар худаш мешава, ки оригиналаш там исуси мешава ку. Шумо ҳамин видео ба шумо савол додаисти, ай майдаги то калонита фалон мекунам, ман гӯш кун. Сари видео нигоҳ. Уҷа хеле монтаж мекунам, ку ман монтаж дози любой тата. Бомон асосан дар ман набад ин ойди савол нигоҳ. Бародаро бигирин блогеритуна кадан мо кор мекунед. Блогерора гуфтаистам. Бародаро бигирин блогеритуна кадан гирин. Ай ҳама гузашта рафта конкуренсия кунен, иси кунен, уси кунен, ягон чи иси уси кунен, илтимос мара нарасин. Ҳоли мо намошад. Агам ҳамата майли, нами ҳамата ай гудака то калонита бега мара занг задастиям. Нигоҳ. Неки ман ирӯз пага миём. Блогерора гуфтаистам мара нарасен, барои ки гарин мада апдейт мекардан. Нигоҳ. Илтимос мара нарасен, майли. Мара нарасен, неки ман ирӯз пага миём. Ирӯз пага миём ҳамата майли, нами ҳамата ай гудака то калонита беғази карол. Бо мегум ай гудака то калонита ай беғази анаки ман мефаҳмонам. Оли подожди, ҳозир як Рустам. Майли, як минут ҳозир бес. Аввал ман фаҳмонам Рустам. Ҳамина ҷавоб шуд ба тамом. Нигоҳ кун. Майли, не подожди. Ман аёдум мебурад чизе дар сарам омад. Охи бес охи брат, ҳа? Ҷавоб шуд. Ман тра мемонам гап зани. Як секунд. Видеора нишон додам, ҳозир ҳамина ҷавоб шуд ба тамом. Видеора нишон додам. Блогерора гуфтаистам як, дуюмаш мегум ай майдаки то калонита блогерора ва дар охир мегум ки беғази карол. Карол ҳамон вақт даёд боша барадахча карол мекард, видео мекард, не чӣ мемонд ку карона парона мемонд. Хит кардӣ? Барадара дар назар доштум. Ҳозир ака ита гуфтаистам, ута гуфтаистам, и кароши анам хеле чизай. Ана ака нашуд муҳоҷиротам исуси у видеора монтажай урам прямо эфира. Ам прямо эфир да халқ хеле ҳақорат мекунен. Ҳозир мисол ман прямо эфир да бошам, мешини карочи чӣ мекунӣ? Ягон кас ҳақорат кардастай провоцирует мекунад. Фаҳмидӣ? Раст медурӣ ура карочи ҳақорат мекунӣ ва специально запис мекунад. Ин чизо ҳамон вақто буд. Фаҳмидӣ? Ҳозир дим камера гап зести. ҳама чизо як минут Рустам. Як минут ту мара метавонӣ бугӯ ки чӣ гуфтанӣ будӣ? Мара бигар бугӯ ки чӣ гуфтанӣ будӣ? Дар ҷо. Ҳозир ман тара гуфтам бес ман гап дорам. Ҳозир намиҷа баъд намондӣ гуфтам бес ман гап дорам. Мара пурс ки ман чӣ гуфтанӣ будам ки ай майдаки то калонита вақте хеле кадагим ман блогерам ку контент кати миём ҳамата медаронам. Ҳамун тагап. Биё ака. Ҳозир ту гап ҳамонди видеоро тамошо кардем, ман гап доштам. Ман тара гуфтам бес, гуфтӣ бия ман гап зан ба биза. Ҳозир абрад на мара пурс ки ман чӣ гуфтанӣ будам онҷо?
Тамом чӣ гуфтанӣ будӣ? Просто уҷа аёдам набуро гуфта ҳамун видеоро ёфтам нишон додам. ана гӯш кӯ. Ма дар сари ма кистай дар тарафи памят аёди ма биромад ма чӣ гуфтанӣ будам. Барои ҳамаи илтимос набир гапи мара. Хорошо, набирам та биё. Набир ба номи Аллоҳ қасам ма худои пок дар болои сар май мебуро аёди ма. Идея дар сарам омад ё ки фикр дар сарам омад набир. Тамом. Да ҳамин савол аген да ҳамин ҷавобам қаноатманд шидӣ, хит кардӣ, я мавзӯи саволта ҷавоб додум. Я мавзӯи савол Эта ма халқа нагуфтам, одамора нагуфтам ва король просто я блогера гуфтам. Тамом ҳамаqa гап. Анаки нигоҳ кун. Майра 100% медонам ки вақте ки видео баромадак, ман медонам ки ту да ин дараҷа ебанутӣ нести ки бихези тамоми халқа бигӯӣ ки ман ҳамата мегӯям, барое ки кунта пӯст мекунанд. Видеои Далчи нашоти блогеро ҳозир бисёр тамошобинои хиёл мекунанд, мегӯяд ки знаеш Эсем Шарипов там знаеш беғарза барадатрам гуфтагия не. Ту гуфтае ки блогерое ки имена нарасен. Гапире ки ман даже химам мегӯям ки нарасен. Имена гуфтестам ки дар ҳамун видео қафо кунам тамошо кунам, блогеро лутфан мара нарасен. То имена адрес доравай. Гапи ту дар одамое ҳастае ки знаеш тура мерасанд, даво дар халқ нест. Иш як тараф мерем. Далчи да чӣ тара нагор мекунанд? Чира дар чӣ гунаҳкор мекунам? Бо претензия халчия бародаро бинависем претензия бо чӣ гӯяд? Претензия нам хеле порно, морно, секс, пекс, фалон. In tema гӯш ки братан, гӯш ки. In tema гӯш ки нам ҳамунҷа да без комед рачид накарда синема нахел биги сангпарто и якум момент. Ди момент. In темора маҳкам мекунем. Ҳозир причём причём иҷада корое ки ман 7 сол пеш кардам, 3 сол пеш кардам. Як чикон без, як Шарипов без охир. Ман блогера ягон 5-6 сол пеш видео мекардам, хеле видеоро сар медодам. Любой чӣ мефорид мегуфтем. Ҳозир у замон нестай. Ҳозир видеоро хеле запис мекунам, 7 бор худам тамошо мекунам, ку бе мегум ҳаминҷа ман чӣ гуфтестам, дар кадом гапам хато кардестам. Кадом гапам да мегум калон рафтестам, кадом гапам двойной, севойной стандарт кати рафтестам, барое ки ҳар кас коме чӣ хеле фора анам хе қабул мекунад. Яъне ҳозир хеле биромада як каса оскорблять кардан, як каса як чизи чӣ гуфтан лаббай. Рустам, комментарията хондести? Комментариро ҳозир хондести? Не, ман комментариро нахондестам. Так што ҳозир мевардорам та. Мон ма гап занам. Ту дар қати аудиторияи ман омахта нести. Ту вообще наметони гап зада, наметони иро фаҳмонда. Ту мара гӯш киса, ман гап мезанам, ман туро савол метам, гап бояд диалог шавад. Ту инора замбирувад кадаги? Ту инора замбирувад кадаги? Замбирувад не, ино ақли солим дорад. Нигоҳ ки Рустам. Диалог бояд ки диалог байни ду одамай, монолог не, тоқа гап назад, наметони тоқа гап зада. Ҳозир ҳамаш пок зеҳнам хеле баландшаб мекунанд. Та гӯш кун мара иса. Нигоҳ ки мара дар эфирам дар Instagram ма сторис кардам, мара запрет карданд ки ман нахӯй нагӯм, ман да похӯяй нагӯм. Барои ҳамин хотир ман гуфтанем ки ман да похӯяй да секс кардани ту чӣ хеле предпочтения дорӣ, ту чӣ хеле вкус дорӣ, ту чира мелеси, чира мефучӣ. Гап дар бораи онае ки ту дар халқ кори кардаги ту чӣ гуна таъсир мерасонад, чӣ гуна намерасонад. Дар бораи таъсир гап мезанем. Ту чӣ хеле вкус дорӣ, чӣ туда маъқул ҳастай нестай, и бояд ягон каса ибат накунад. Медонӣ амира? Барои чӣ? Барое ки и кори шахсии туай отдельно ва коре ки дар халқ дахолат дорад, и коре ҳастае ки ту гап задӣ дар бораи пули колия. Ҳозир аз хотири ман намедонам ки аз хотири гап занита ё ки аз хотири одамое ки видео мекунанд, ҳамин тема дигар ҷо рафтестай. Тема ҳозир ҳама халқ обсуждат кардестай ки Рустам чӣ хеле мефуча, Рустам чӣ хеле мелеса. Ман да похӯяй ту чӣ хеле мефучи мелеси. Гап дар ин ҷае ки темаи колия ку ту чӣ ба хапӣ? Я бор дигар. Темаи колия ку ту чӣ ба хапӣ? Причём дар ин ҷа то что ки вкус ту чӣ хеле, ту чира мелеси мефучи. Тема иҷадаи бача айма единственный биромада гап задам. Фаҳмидӣ? Биромада гап задам, халқ дид. Ирӯз чандай ирӯз? Ирӯз 16 ёки 17? 16 ирӯз? Ё 17?
اینا 16 12 да бояд коля уже 17. ҳол 17 буда 12 да имрӯз коля мебромад. Баъд душанбе шид, фаҳмидӣ? Ина Мгм. як ҳафтая бачаҳко, як ҳафтая сум то отаи коляро рафтаеста бағал шидагиаш сум, фаҳмидӣ? 3 дона пачкаро гирифтагиан, и пара мебаранд, у пара мебаранд, бо дар кардури сум нест. Бачаҳо, ман шуморо як бор дигар раз ютуб омадем, биё иқта суҳбат кунем. Ман хиёле мекунам ки сум нестай. Фаҳмидесен? Сум нестай. Ман ду версия дорам. Ҳозир айни замон агар ҳаваё сум дошта бошанд, вора планшон чӣ хеле? Вора планшон омада отаи коляро сиёмка карда, шарманда карда, 3-4 каса, 6 ура давид карда, ай халқ бахшиш пирсонда, фаҳмидӣ? Ай халқ бахшиш пирсонда ки оташа заставид карданиям, фаҳмидӣ? Ҳамхеле запис карда. Анаки нигоҳ кун. ҳамун пулам нестай. Фаҳмидаси? Ҳамун пулам нестай. Агар ҳамун пул меши, нигоҳ кун. Ина мара тӯҳмат кардастиян. Видеои ман ким чандум да биромада боша, видеои ман да 10 рӯз шид. Лично ман агар коля ҷурам боша, барои коля ман хизмат кардам, бо мара гиранд тӯҳмат кунанд, мара сиёҳ бироранд, ҳамон оташ биёяд пешим бига ки ту курнамакӣ, ту суми бачаи мара хӯрдӣ, бига агар ман ҳамин ситуатсияда, ҳамин ҳолатда прав бошум ку, фаҳмидӣ? Нанг мекунам, анаму гапи отаи коля ҳаромхӯр гуфтагиш дайнаҷа мия, фаҳмидӣ? Ман честнем ку мегирам ҳама отчёт пачёта 2 соат да мебирорам. Фаҳмидаси? Абдуҷаббора зашкил ку берёш, чикор мекунӣ? Картат маҳкама, любое чиро восстановить кардан мешавад, история полный рост мебурояд, 1 соат да учебаро меравӣ, детализатсияро мегирӣ, миёрӣ намхели оташда, меги фалон сум, ина ҷамъ шидагӣ, фалон сумша мо расход кардем, и сувсу рафтам, фалон сумуш фалон одамда, ина фалон сум мондагӣ, амаки на сума. Биги бихе иди нафикша карди бачаат мегум, фаҳмидӣ? Барои тӯҳмат кардагиш. Мебурам, мерам ай кор. Ино чикор кардастиян? Причём иҷада ози видеои ман биромадагӣ, причём иҷада сум кани ҳамун сум нест. Фаҳмидастен? Ҳамун сум нестай. Як версияи дигаи ман ино оварда просто ҳамун оташкати ёки ҳамун амакиша монда гуфтаниянд ки сума гирифтӣ амакӣ, розӣ 100% мо да претензия надорӣ? Ҳамин гапа ай оташ гирифтаниянд. Оташ ай хотире ки оташа чанд бор шарманда кардан, чанд бор ранги криса, ай фалон ҷой хеле запис кардан, оташа чӣ кардан, оташ бовариш биромада ино. Ҳамин хотир оташ нарафт. Ҳозир ино ҳамира добиваться кардастиянд. Лекин ман иҷада чека всё равно талаб мекунем. Чека ман не. Шумо талаб кунед, халқ бояд талаб кунад. Ина нигоҳ кунед. Ҳозир мегирем мепардоем, Рустам Ашуров нестай. Рустам Ашуров кадаги унамо гихриёшам нестай. Рустам Ашуров блогер нестай. Ҳеҷ ким просто обычный одам ина биромад, бародаро, суми коля нест, суми коля набошад, значит бояд коля бирояд. Агар набирояд, ақалан дар кадом стадияи ҳамун кораш маҷбур намешид, оташ намеомад ва ғайра, инами коро намебиромад. Анаки нигоҳ кун, Эсем Шарипов, халқ шумо да халқ шумоам соз гӯш кунед. 10 рӯз шид видео биромадагида, ҳолиам отчёт нестай, сум ҳолиам нестай, як ҳафта шид ки реклама мекунад, ина сум дар дасти май бурда овардаста, тақ мекунад, отаи коляро намеёванд, занша намеёванд, ҳеҷ кара намеёванд, отаи коляро наёфтӣ, значит янга даметӣ ёки ва ғайра дига одамо даметӣ, халос мешавӣ. Як версияи дига ман, ина дина ман видео фуридам, халқ, як бори дига нигоҳ кунед. Картаи Душанбесити маҳкам кардагӣ нестай. Дар пеш компютер дорӣ Эсем? Просто дро канали ҳавай дро 2 моҳ пеша видеора чӣ кард, збера маҳкам кардан боша, Душанбесити маҳкам нестай. Аммо вале дар видео гуфтагианд ки ин отчёти мо картонро маҳкам кардем, 3 миллион фалон сум мондаги, мо картонро маҳкам кардем, тамом гуфтагианд. Картонро ман дина лично проверка кардам. Дар канали кие? Картае ки Душанбесити маҳкам нест, канали кие? Далангария. Баъд ҳамун главный видео, 2-3 видео уст. Ман скриншот кардагим, дина ман видеоро бироварда будам, агар оз маҳкам накарда боша. Анаки нигоҳ кун, одаме ки дар отчёт мега ки картонмо полный рост маҳкамай, лекин дар карташ сум рафтастай, у видеоро бо мегиранд, тит мекунанд, TikTok да мефуранд, YouTube да мефуранд, ҳама платформаи интернет да мефуранд. Видеои свеж мебурад, одам мебинад, мега коляро маҳкам кардем, одами найдаги сум фридан мегирад. Ина мисол, дина мо 3 сомон да сӯхтем, ҳамун
картада гузарондем. Иҷада просто за шкирку бируд ҳама абҷабура мегиранд, расчёт мекунанд, отчёт мекунанд. Иҷада ина як версияи дигаи ма. Барои чи ай отчёт метарсанд? Отчёт самый простое, уҷада математика дар кор нест. Уҷада збер худаш система меброра мета. Фаҳмиди? Мисол ина январ, финанс медрои январ, феврал, март, апрел, фаҳмиди? Моҳ ҳам мезани ҳамун моҳда входящий ҳастай, бо ҳамун моҳда чиз. Ма дар отчёте ки ай рӯзи сум ҷамъкунӣ сар шудаги ай ҳамун число то отчёти маҳкамкунитона ҳамун зберда входящий чанд сум омадаги нишонтие хеле экран не илтимос. Мо представитель рӯй мекунем, юрист рӯй мекунем, рс. Фаҳмидем? Проверка мекунам, печат мемонад, тамом, бухгалтерский тема мешавад. Лекин нигоҳ кардем, версияи ма дар уҷа 10 хуяи больше сум омадагиай. Фаҳмидӣ? Ҳозир агар ино отчёта нишон диҳанд, ахуед мекуна халқ. Фаҳмидисти? Бача ина нигоҳ кар, логически 3,5 миллион та сум гуфтасти. 3,5 миллион омада боша, biror нишонда ина маҳад. Ман 2 бор видео кардам, дар видео гуфтам ки 3,5 миллион ягон хел гап нест, чеки ки оташ додем 4 миллион 670. Фаҳмидӣ? Ягон бор буромада ҳамура даъво намекунанд ки 4 миллион 670 пул набуд. Хеле даъво намекунанд. Ҳамун 3 миллиону 500 қапидагиан тамом. Ай ҳамин хотир муҳтарам халқ, муҳтарам бародаро, иҷа уже фикри шуморо ман алиш карданда, ман ягон хел намедонам чи просто ҳастай. Фаҳмидӣ? Ина ки ҳозир ма да боз записан омадагиай, ина бисёр одам хёл мекунанд, там чӣ мекунанд, чӣ мегӯям? Ашруфа ким кадом гуноҳош ва ғайра ҳамун гуноҳое ки ман кардам, ма да зарараш омадагиай. Ты да бародаро да одамое ки шиштагиан, шумо да зарараш омадагӣ нестай. Правильно? Мада бо як бор дига Лекин зарари ино бисёр мада вообще похуя ки ты чӣ кор кардагӣ? Ҳозир ин корро ҳал карда накора. Вообще похуя ки ты кори шахсии ты, кори шахсии лични ты. Вообще. Ҳозир ҳамин нигоҳ кида, ман нигоҳ ки як гап дорам дар инҷо. Ҳозир нигоҳ ки бародаро, ҳамин одамое ки дар комментар, ҳозир ман як чанд комментар дидам ки это бира гумша ты намечи фуш дигараша мисол дағал накунӣ. Бибин ҳамин эфира 7000 8000 мекунем. Гирем поделиться кунем. Ҳозир ман Instagram поделиться мекунам, фақат Instagram поделиться мекунам. Гӯш кун, ман як чиза мегӯям ҳозир дар инҷа бародаро да. Як секунд фақат набар марозӣ, ман як мияги қатиб поделиться кунем чо. Ҳозир як секунд. Так. Нигоҳ кун. Бародаро, ман медонам ки мисол чӣ хел конструктивно мислид мекунанд мисол тамошобинои ман ира 100% уверенӣ медонам. Нигоҳ кунед бародаро. Як чиза отвлечение внимания мегӯям. Диққата як ҷои дига ба як ҷои дига бурда. Як информатсиони вайна кадест, яъни информатсиони вайна. Нигоҳ кун. Но ира тамошобинои ман сразу хид мекунад. Нигоҳ кун. Дани момент темае пайдо шуд ки Рустам хест дар бораи ҳамин тема гап зад ки суми колия куҷо шид. Дар ҳамин момент ҳама интизорай ответҳои Рустама далнеши чӣ гап мешавад? Тараққас мехезад як коре ки чанд сол пеш буд, бояд Рустама ответ битан ки мисол гапҳои ту дигар хела чӣ хеле ки ман гуфтам бихезем доказат кунем ки ман дар куҷо яҳуда пӯчиша гирифтам, бихезем доказат кунем ки ман дар куҷо 1 миллион гирифтагиам. Хестам гуфтан ки ира номуш паланг будай. Доказат кунем гапи гуфтагитона. Причём дар инҷа номи мо, причём дигар чи? Анаки нигоҳ кунем. Аналогичная ситуация дар Рустам шудестай. Яъне ки хес видео кардак, ответа мо бояд ждал кунем ай противники бихезе ягон кор кунад. Противник мехеза меяд ки Рустам зубонаш дароза ё ки лавош ғавсака ё ки ягон чи дига. Бародаро, причём тут это? Мне вообще похую ки ич кор мекунад, кори шахсӣ вообще ягон хел дахолат надорад. Гап ҳозир ҳамаи мо талаб кунем. Любой одаме ки всегда ответ мекунад бародаро, як стили нав ба худтон ёд бигирен. Нигоҳ кунед, видео ответ чӣ хеле ки лангули гуфт ки ҳамин блогерро ранги намедонам бохчон гуфт, чӣ хеле гуфт, ман хеле гапҳоро намедонам, вохчон бештар медонад, гап мезананд, иша фалон мекунад, буҷура мешаванд, хичона дар назар дошта, ӯ хичони хелеай. Вақте ки любой блогер ответ чапак мекунад, як блогер ответ дод, дигариш биромад дар асоси видеои ӯ гап назад, дигар темаро лезид кард ку ҳамон одаме ки дигар темаро лезид мекунад атакаш кунед. Бинависед инша. Какого хуя ты дигар тема рафтести? Ту ҳамун темаира гап зад ки оппоненти ту гуфт. Дар ин ҳолат чи дар лангулию, чи дар рамзия, чи дар ин ҳолати Рустам бояд ҳариф талаб кардан дар корае ки именно ҳамун мавзӯъ ответ кунад. То что ки чӣ кор кардай, вкуси чӣ хели мазара нағз мебинад, и проблемаи мо у шумо нест. И проблемаи худшай
ё ки плюси хача ё ки минуси хача. Мо як кор дорем. Кори кира Суми колия коля. Суми колияро коля. сар кардӣ, колияро Оз сар ино кардӣ. хичонку гарени Ту бойдодесен хичуна. ту бояд вообще аи даста мекашӣ. Да канса бояд бирай. Ай даст каши нест. Ҳози ман ин роҳ домадестам, занг задестиям ки видео шума дар ҳамон ҳолати метиҳем ки анаки бо хеле гап пайдо шид. Ина хайма хай эксклюзивай. Мо ози ин чизоро дар Инстаграм гуфтаму 5-6 ҳазор одам тамошо кард. Ина шумодам бугум. Ҳози уже ай мо талаб кардастиям ки мо дар условия мондаистиям ки хорошо мега чӣ мекунем, чӣ кунем. Сумтона метиҳем, фаҳмиди сумтона метиҳем. Лекин мега видеоро удалил мекунем. Кадом видеоро? Мега якум, дуюм видеоро. Фаҳмидӣ? Бо байни мода Барои чӣ? байни мода яду одам биромада, типа шиносои ман буда, короче, хеш таврон буда, хиёл кардем ки ма гапа мегирим, короче, фаҳмидӣ? Айнои ма ваъда додиян вода ки, короче, ю брата любовь чӣ мекунам. Галасовоиш омад, видеоро удалил кардам. Ман гуфтам, шумо тупоен чи? Шумо при чём инҷа видео удалед? Кнак видео при чём инҷа? Видео дар як случай удалил мешавад, агар якумш хато боша ва чӣ хел ки во меган акҳо дорем исӯсу, морам акҳо дорем, акҳои мо давлатай, ҳамин агар хоҳиш шавад ки ҳамиро удалил кардам кунад, дар ҳамин случай ба манфиати давлат мо ягон хел зарар ё ки ягон хел исӯса агар бирасонад, бале удалил мекунем. Дар дигар случай намешавад. И якум момент. Дуюм момент, мо аз шумо пул талаб накардем, натиҳем шумо пул талаб накардем. Аммо оташам ҳозир видео дар гуфте сторисои ма Инстаграм машҳур да, если чё бидроен тамошо кунед. Дар ҳамон ҷо оташ мега мада сум дар кор нест. Агар битен мега сум мегирем, мега чанд қай битен барои корма бурдан. Агар натен мега насибтон кунам мега. Оташ гуфте Рустам, нигоҳ кун мара. Ҳозир ман як чӣ мегӯм. Бародаро дар эфир касе ҳаста гӯш кунед. На отаи Рустам ҳақ дора ки, на отаи Рустам мегӯм, на отаи Коля ҳақ дора ки распределит кунад ки сума ё битан ё ки натан, на тағаш, на занаш, на ягон кас дигар. Медонед дар инҷа кия гилавни? Дар инҷа халқи ин кора кардаги гилавнияй. Вопрос дар инҷа чунин мешавад. Мо ҳама бандаҳои мусалмонем, народи мусалмонем, бояд ҳақ бошад. Вақте ки одамо сума ҷамъ кардан, савол барои чӣ ҷамъ кардан? Барои Коля. Бояд Коля бироя гуфта. именно дар адреси худаш бираса. Натиҷаи Коля чӣ хеле мешава, намешава, ин кор бояд амхеле бишавад. Худ агар отаи Коля бироя бигӯяд ки ман сума бахшидим, ё ки 500,000 ё ки 1 миллион шумо рабти насариша бахшидим, нихуя. То последний видео гуфтӣ ки то ҳозира буд ку? Медонӣ чӣ хеле бояд отчёт шавад? Отчёти банк то детализатсия то ана ҳамин рӯза бояд бишавад. Ай ҳамо аввал то ана ҳамин рӯза детализатсия, ҳамаи отчёт чӣ қадар ҷамъ шид. Мега ки дар намечанд рӯз мега чанд миллион ҷамъ шуда ку детализатсия чанд рӯза не. Ай ҳамин рӯз то ана ҳамин рӯза. Ҳамин як чулоқ мешавад, як одам, як намедонам касал мешавад. Ҳамин як блогер чӣ мекуна? Фаҳмид, ҳамин 100,000 просмотр гирад. Медонӣ чанд қасум мия? Инҷа видеои худшон миллион гирифта гирад. Бо халқа видеошон 100,000 худат медонӣ. Фаҳмидӣ? Бо чӣ? Ина нигоҳ кунем. Гапза ба ман 2-3 минут комментариё да ҷавоб. Ина нигоҳ кунед, халқ бародаро. Ҳамин ришаки галӯи қили гӯспанд, ришаки ҳамин айко, ҳамун одам худаш вақти ҳамин комрона Коля Таҷика маҳкам кардан, баъд ягон ҳафта видео кард, гуфт ки бобоҷон кати лангарӣ гуфт шумо ай ҳамӣ ҷамъ хӯрдаистен, гуфт қасам, инаму хеле қасамҳои мехӯранд ку. Қасам хӯрд ки 5 миллион зиёд ҷамъ шуда. И видеои 2 моҳ пеш. Ҳамин одам як чия надонад. Ай гиҷо мега ира. Фаҳмидӣ? Баъд омадан яки ина нигоҳ кунед бачаҳо, ина нигоҳ. Баъд омадан яке короче ҷура шидан. Бо ҳамин риш дар асоси мавзӯе ки худаш 2 моҳ пеш гуфтагия ки шумо ҳаромхӯрӣ кардаистин 5 миллион гузаштагия, дар именно ҳамин дар асоси ҳамин мавзӯъ бо омада уже инора прав кардаистай. Ман ҳозир намедонам узбекӣ гап занам, турецкӣ гап занам. Любой кас чӣ мекунад ки ҳамин одам бо хеле занталоқ ядгаришона қасам метаҳад.
ядгариашона фалон итакинам утакинам гуфта қасам додаги одам хай майли ошти шиди майли ягон акаотон ако мисол модам ака мешаванд шояд бародаро мисол оштитон кардан гап нест хай дар асоси ҳамин ошти шидагитон ядгаритон бахшиш пурсидем видео кардем ки мо аи сипас дӯстем охи видеои кӯҳнатона удалит намекунем видеои кӯҳнатонда очаву зану хоҳару фалонитона расида шидагин видеотон дар каналотон истодагия дар историяи канали ютубтон истодагия бо шумо ҷурагӣ карда гаштем ира чӣ фаҳмем ин савол просто мардум дабад ин беномусода не ино хеле ай номус беномус гуфта гап мезананд ку шумо номус медоштен 4 та гӯспанд шумо номус мешиден хай ако бародар мо кардан ҳамун як видеоро мекарден дига тит мешиден дига чахчах карда намегаштен дар каналотон видеоҳое ки ядгаритона зан талоқ додагин қасамот додагин фалон гуфтагин бо дар як видео шудамо ки риш гуфтестай сини лангари ҳаромхӯр хат фалон тира мега оли ай занои тоҷик мега чӣ хел истифода бурдаги видеота дорум ай бачаҳои тоҷик чӣ хел истифода бурдаги ӯ видеота дорум гуфта ҳамон видеош ҳастай ай занои тоҷик лангариву бобоҷон кардаги корош фаҳмиди мадам омадагия ай рӯзе ки ҳамин чиз шидагия садҳо занҳо тоба садҳо одамо лекин дар дурунаш бо занҳо нависдагианд ки ман кати никоҳ карда буд ман кати фалон карда буд отаи коила худаш бобоҷонда зан додаги будай як вақти ҳисор омадагишон да оташ гуфта пат мега ӯ мега бачам ка ҷурагӣ мекард ака куни бачама мега ӯй карда ҳамада ҳаромхӯр гуфтеста мега фалонира бугӯ мега худаш омада мега дуюм зан сеюм зан мега ишқилиб ҳамин ашот занако ку ҳамин гарени баъд кайф кардагин лекин мада дабораи ин вообще пофигай ман чизота мада интереси нестай баъд ман ҳамин як савол доштам амукида занакора ки чиз ай занако истифода мебурданд ай бачаҳо чӣ хел истифода мебурданд як бор дига бихонам брат чиро хондаист комментария тамом биё ака анамида халқ шумо ина савол додум шумо чӣ фикр доред ина ҷура буд този майра мегум този буд кардем ман гуфтам пеша ки 2 минут бояд комментариро хонем дига оборот гирифтӣ но гапот правильно буд так нигоҳ кунем бародаро ман як чанд комментариро мехонам ҳозир метавонед активно бинависен якум комментарие ки ман аллакай хондам нависондагиам ки биёед ҳамун сума ман метиҳам сари халқа гаранг накунед анаки нигоҳ кунед конструктивна гап бародаро ягон кас сари халқа аз ҳамин эфире ки дар ҳамиҷа рафтесай гаранг накардесай гап дар бораи ҳаққаки сум барои Коля Ҷамшид ва ё никакой право имед надоранд ки надоранд ягон хел право ки зиёда аз чанд миллион 4 миллион 5 миллион зиёд дафига гуфта наметавонам медонед бародаро ҳамун қадаре ки ҷамъ шудагия ки хичон официална гуфтестиянд дар датае ки хичон мегам маҳкама лекин мо медонем ки то ҳозира баъзе видеоҳо открития шумо тасаввур мекунед ки ҳамаи суми халқи муҳоҷир ҳастае ки ба меҳнат кор кардагия шумо мегин хаб шава ё ки просто дар кафе шиштаги нахели кайф кардестиянд байни хичон распределит кунанд фиг бояд ин кор нашава ин кор ноҳақӣ аст дигар тарафш гап мезанем бародарое ки бо дар ҳамҷа нависондестиянд ки фучу дигараш просто нигоҳ кунем бародар ман намедонам шумо кадом ту дар эфири маи ту меҳмони маи ма гап занам ман метавонам бурорум та вообще удалит кунам та дӯстон илтимос набурор акма гапма барои ҳамин ту вақти гап мара набур ки мебурорум ба худо ё ки атака мекунам тамом брат биё барои ҳамин бо ман қайд гапистам биё вақте ки нигоҳ кунем бародаро ё маълумае ки ё тамошобинои ман нестанд ё ки мо чира гап задестем мода яъне ки ҳамада ҳам шумода ҳам дигарда вообще не должно ебать то что ки и чӣ кор мекунад шахсӣ ҷинсии корои именно шахсӣ худашда мо дар дигар мавзӯъ гап задестем яъне ки кори кардагии одама ва характеристикаи одам ё дута разни вешанд нигоҳ кунед шумо мерен хонаи ё ки ҷои кор як раис дар паспортни стол кор мекунад дар як ҷо дига кор мекунад шумо да интерес нае ки размери чизу чораш чанд сантиметрае вообще шумо да кор надора вай ҳоло дани момент ҳамин кор рафтестае ки ида ки Рустам чӣ кор мекард не мо бояд темаро ай темаи сум удалит накунем ягон ҷои дига нагзаронем любой кас гап зад бинависен шад темаи сума гап зад
дигар тараф набаред. Так. Анака биё, аз фурсат биё, бо савол мекунам. Як камтар дигар мавози ма як комментария дигара бихонам, як секунд. Так, тагира гуфтем. Ашро ба пеш брат иди бек я так далши. Так. Чӣ ба ҳамин худаш Москвада грех ҷомад, ай Москва грех омад, ҷураи коля буд. О, биё саволи зурая ме. Биё ҳами гапа гӯ. Гӯш кинен, бачаҳое ки ҳами савола метиҳен ва яке шояд ки ҳами фикртон мера вау мега Исусда. Ман 8 солши дар Турса зиндагӣ мекунам. Мерам меём ва баъди коля маҳкам шуда ман 2 бор дига Турса рафтум омадам. Баъд аз он хай ватан омадам. Ирӯзпага бо Турса мерам, баъд Москва сафар дорум. Ман хай рафтан омадан мегирам. Вот. Анак барои чӣ грехтӣ ва ғайра? Ҳеҷ ҷое ягон ҷо нагрехтай. Чӣ грехтам? Грехтан чӣ мешавад? Вақте коляро маҳкам мекунам, грехтию хеле намешавад. Рафтем, ёфтем, адресо шакати Некрӯз, янгара гирифтем, ёфтем, баъд аз он медонистам, лично ман медонистам ки именно бобоҷону Лангари ҳамин коруда машғуланд, ки там мисол чӣ хеле айтам, як кас рафта хабар гирифта, тирма, мурда ва ғайра, айбоварӣ мура, ки Некрӯз бобоҷонда занг зад, гуфт ки адрес фалон адрес дай. Адреса дод, тамом. А то, что ман ози худам да ҷавоб додам. Баъди вай гирифтам, рафтам айқафои ҳаёти худам, айқафои зиндагим Турса рафтам, омадам бо Турса рафтам, баъд аз он Тоҷикистон омадам. Вот. Начод ҳамин савол боша. Анаки пеш ай эфир ба фикрам уже зиёди баъдам боша, уже неинтерес меша, ҳамин 30-45 ҳама хеле нормале мешава. Аз то ёдам набурояд, аз фурсати муносиб истифода бурдай, на 5000 одам боша, шояд ки пага боз зиёдтар шава просмотр. Аз фурсати муносиб истифода бурда, айноми худам инамиҷа, агар касакҳои ма, агар интернетки звезда шидагӣ моментҳои ма ва ғайра ягон ҷода сухан, ма чӣ хеле ки дар сари видео гуфтам, аввал видео мекардем, любой хел чақчақ мекардем, мефридем ҳози айқафое ки мақомот зур кор карда истай ва бисёр гапҳо мумкин истай, 3 бори 4 бори тамошо мекунам, баъд аз он уверен мешавам, баъд мефурам. Ҳозир хеле момент нест. Ай ҳамин хотир бахшиш, ай ҳама искренне мешавад ки хеле бахшиш не, искренне аз замин то осмон. Хоб, қабул, умедворам қабул мекунед, аммо қабул накарден, ман шуморо дига фикртонро алиш карда наметавонам. Лекин хоб, ина ман бахшиш ман пурсидам, и одолжение набуд. Масъалаи коляра чикор мекунем? Анака гӯш кун, ҳозир ман як комментария мехонам ва дар асоси ҳамин бо ма гап мезанам. Ёки, хуб гӯш кунед. Мехонам комментария. Эсем Шарипов мегӯй личности и одам ҳеҷ када бояд дахл надошта бошад. Личности одам ки будани ӯро нишон медиҳад. Чӣ дурӯғ мегӯй? Анака нигоҳ гӯш кунед шумо бардоро. Личности одам ки будани ӯро нишон медиҳад ва чӣ дурӯғ мегӯй? Нигоҳ кунед, ман шуморо оддӣ карда мефаҳмонам. Рустам Ашуров одаме ки дар назди мо шиштагиай, предпочтенияу талаботҳои ҷинсию вкусаш чӣ хеле ҳастай нестай, вобастагӣ дора ки суми коляра надодестиян. Як саволи элементарни. Рустам звон қати кор карда, лав қати ягон чиз дига да, ҳамин ягон хел дахолат дора ба оне ки суми коляра надодестиян. Дора дахолат? Агар дахолат дошта боша, бигӯен мара ки ай ҳамин кори Рустам ҳамин дахолат дора, ман ба номи Аллоҳ қасам ютуб ма удалит мекунам, поли мебурам мерам. Бинависед. Не. Бинависед. Так, не. Молодец, вот это, вот инаира меган мысли конкретни, мысли здравомыслящие люди. Ма подписчикои ма барои ҳамин дӯст медорам. Вот молодцы, вообще. Респект шумо да. Так что одамое ки мебуран аи ҷиҳат гап мезананд, шумо бардоро фаҳмед ки кадом направление ё мислид кардаистиян. Ҳушёр шудан накор, камтар сари хел рӯҳ хел бедор шудан, камтар нафас кашен, камтар бедор шудан. Вақте ки мега ки дар психология як гап аст, як термин аст, мега ки гапи дурӯға агар ки 200 бор, 300 бор, 500 бор, 1000 бор такрор ки одамо рост қабул мекунанд. Барои ҳамин камтар инакда хеле кам накорай, бедор шудан накорай.
ягон хел предпочтение Рустам факти онеро ки суми колера навдесиан доказать намекунад. И дига темае. Вот, не. Рустам деси комментариё хондеси? Шарипов, ты чӣ фикр дорӣ ина тозира сума наовардан? Ты чӣ фикр дорӣ? Тозира сума Фикри наовардам худат. барои он хотире ки агар ки ман вот фикри шахсии худма, яъне ки гапи тасдиқ не. Фикри шахсии элементарни худам ки ман ҳаққи фикр кардан дорам. Ман фикр мекунам ки вақте ки ту видео кардӣ, намебуромад ки астағфирулло ба худо қасам худма мекушам тура проблема мешава гуфтан намегуфт ранги бевой ки не хеле шапондестиян. Ихе зан мезад мегӯ ки алё шумо дадаи колиями? ҳамин сумо ҳамин ҷо ҳаст, хаем бигирем. Но ба ҷои ихе чунин хеле дарондан. Чандин та видео ки и гапай видео кардан ба ҷои он хотире ки ҷавоб биган ки сум ҳаст ё ки нест, видео карда мега ки Колия як намечи хеле одам буд, вай дар гузаштаи хеле буд, вай мошенник буд, ман инра медонистам. Причём дар инҷа кори яки вай мошенник буд, чӣ буд? Сум ку? бо дар видеоҳошон ина мардуми муҳтарам 5000 одам гарчандагӣ противам бошен, ина нигоҳ кунед. Мошоалло меган видеошон ассалому алайкум сар мешава, ба раҳматулло баракату сар мешава, субҳаналло меган як видеода, ҳар як номҳои Аллоҳа мегиран, баъд ҳақурат мерава. Як дуюмаш ма агар мега ягон бари одамма биқапм ба мошенникӣ, мега ма ҳамура мега худам доказат мекунам, худам шармандаш мекунам, мега қасамура дар видео мехӯрам. Фаҳмидӣ? Баъд аз он яке колера як халқ мешинохтаги камтар халқ ай пишташ гап задестай. У одамое ки намешинохтанд чандташа темора маҳкам карда фарӯхтагиян. Даже агар ҳамо одамо соҳибои пул даже агар хичонам карда бошанд, 4 одам 3 одам хич карда ҳамун соҳиби пул, ҳамун соҳиби мирда розишон мекунанд, инаиш ай шумо, инаиш ай мо, давай гуфта тема маҳкам мешава, барои ки айқафои ӯ гапзан нест. Фаҳмидӣ? Агар не ҳамун Абдуҷаббори додараш ки гуфтай, гарчанде ки додараш нестай, ҳамун намега бе ман ҳамин одам мара калон кардагиай, ҳамин одам мара нон додагиай, ҳамин мисол коми кати ҳози ман видео кардистам дар бораи акам хайд кардистам шуна, ҳамиё катиам ҳамин акаи Коля мара чӣ кардагиай, чӣ мегӯям, шинос кардагиай. Айқафои ҳамин тозира мисол як бурда ним бурда нон хӯрдестам, хотири ҳамин ақалан ина мисол чанд одама масҷидда хиёнат кардем, дигар коротона хиёнат кардем. Бобоҷона мисол ман гуфтастам, фаҳмидӣ? Биё ақаллан ҳамин акаи ман накунем гуфтан метавонисти ку ҳамун гӯспанди мирғ дар видео маро ҳақорат кардистагу, ту дар чӣ асос ту маро ҳақорат кардистӣ? Дар кадом асос намин 4 гӯспанде ки шумо ҳастед, шумо маро даже тайлоқ гуфта наметавонед, барое ки ман по праву 100% гуфтаистам ки сумка нигиҷода отчёт биспор айбозӣ дафшем бирен, шумо отрицат карда дар бораи ман видео кардистем, причём инҷа як бор дигар савол видеои ман. Лекин задиват кардагие ки ӯро ман худман мекушумай ку, и дар инҷа агар хушам набоша, ҳамин ай Абдуҷаббору бобоҷон сар мешава. Фаҳмидӣ? Ӯ хича дарон, не ки ӯра дарондагиш чия ки типа ман номус дорам, типа ман дар пеҷ. Ӯ одаме астай бисёр дод мезанад, хиёле мекунад чанд қайд дод занам парафай ку. Фаҳмидӣ? Лекин ӯ лангарият дига корош, дар дига корош движениёш, короче, наҷашда мераса. Фаҳмидӣ? Мегӯяд бе нангш меяд. Фаҳмидӣ? Агар не ҳамунҷода гуфтам, ҳози намиҷа Абдуҷаббор, единственный Абдуҷаббора қабмен. Куҷо шуд Абдуҷаббор, куҷо гум шид? Ҳар рӯз мана ҳақорат менавис. Куҷо ден бачаҳко? Чӣ шид? Так что инаи хеле гапи кора бародаро. Так что инаи тарафа қабидан накора ва бародарое ки дар эфирем як бор кума як бор бинем ку одамо маро шунавидестанд, ё ки голоса шунавидестанд, ё ки вапши гӯш мекунанд, ё ки
бубурем дашти маямиҷа. Оста мерем ҷамъбаст мекунем, бачаҳо агар як камтар вақт метиҳем комментариёда ҷавоб метиҳем ва бардоро лайкҳоро қатъи ами просмотрро ман медонам ки шумо живоен ин видео як саволи дига бес, як бор ман бинам ами лайкҳоро биҷунбонем, як бор бинам. Ты гуфтан ки як саволи дига ҳаминҷода беста, як саволи дига додагиам. Барои чӣ именно ҳозир ту видео кардӣ? Барои чӣ ҳамон вақт видео накардию, сум ҷамъ накардӣ? Сразу ответ. Агар ки ман ҳамон вақт збор мекардам барои коля ёрдамкунӣ ният мекардам, хидмат типа ёрдам мекунам, мегуфтам ранги шумо ҳаромхӯр мешудам. Як. Дуюм момент. Барои чӣ хидмат видео накардам? Барои ки вақте ки ман коляро ёфтам, уже ай Адель Люблино кати буромадем, ай Катини ки буромадем Люблино кати буромад рафта истадем, занаш дар барам буд, короче, фаҳмидем? Коля занг зад дар телефони занаш. Занг зад, гуфт Рустам Омара. Гуфт ки дар пешам адвокатае. Дар пешам адвокатае гуфт, коро гуфт туғрӣ мешава, 100% мешава гуфт. Ина нашуд некрӯз боша, короче. Гуфт ки бирен, короче, ай қафои коротон шавем. Лекин дар бораи ҳамин масъала ягон кас нафаҳмад ки мо хидмурам дар ният мо ҳамин буд ки ҳеҷ кас нафаҳмад. Мо гуфтем озӣ чӣ хеле исусу медавем фалон мебуроремш ки уҷа камтар серьёзный буда. Ай ҳамин хотир мо видео накардем. Аз шумо дар вақте ки мо ҳамун рӯз ҳамун пагазда мо вақте уже бобоҷон дар адресора додем, номерои зани коляра ва ғайра ҳамун темара ки вақте споридем, 2 рӯз пасаш ино видео кардам, збор кардам. Ман ҳайрон мондам. Ман гуфтам ки ман намедонам агане. Вот, нашуд барои чӣ ман баъд барои чӣ именно ҳозир кардӣ баъди 3 моҳ. Ана ки шумо нигоҳ кунед ки хайп сағиро ман чим чанд сол пеш ман хайп мекардам. Хайпа бисёр одам мисол дар Google проверка мекард, мефаҳмид ки хайп чие. Это не тема для хайпа. И шумоен ҳар як видеотонда дар ҳамин чиз авиакассао, мавиакассао ҳама сурати коляра мондаам 4 гӯспанд реклама задастен. Оштон шава, хироктон ҳамин. Вай да болои гроб реклама задта чӣ гуфтаси? Лекин блин, ай тема чӣ кардам? Биё ты гап задан ки озӣ ман чизм дар биёям. Хоб, ман комментариёро мехонам. Билол так туда савол додагиам, короче, намедонам хай фикр дар сар меояд намеояд. Савола ман бештар дидестам озӣ. Наметавонам ман дар чашм пушум албатта вайра додан дар курай. Муҳаммад саволаш буде ки барои чӣ тоҷикоро ҳақорат кард, бахшиш пурсид. Таги ҷо. Ну, озӣ информатсиони вайна рафта дар ҷо тоҷикора. Дар ҷо тоҷикора. Ина намегум ки охи соф видеои кардан. ина ответ нигоҳ кар. Чӣ ҳақорат шумо диден? Тоҷико шумо фалон ягон ҳақорат дидагиё ки тоҷико ман шуморо ита мекунам. Хеле гап чап нест. Ҳамин мисол примо эфирда мебироӣ 1 соатар суҳбат кардагита мегирам ба фалон. Агар нашуд намутам шпаклёвка боша, ина примо эфирда шитагим, бачаҳо ҳақорат кардистиян, ҷанг кардистиян. Ҳақоратҳои найранги намиҷа ҳастае ку. Ҳақоратҳои ҳақорат да, короче, фаҳмидем. Ба ман гуфтагим и яку чиз примо эфирай, чизи калонае, видеои калонае. Ба ман гуфтагим ки гӯш кунен, мара инамиҷа одаме ки худаш дар серай, одаме ки ай ҳаёти худаш довольнае, медонад ки худаш дар худаш ҳастай, ҳамин одамода ман як грамм дар кор нестам. Ҳамин одамо шапидагиян. Яъне ки хонаву дараш тенҷ боша, мошин дошта боша, зан дошта боша, зану гудак, ҳама чӣ дошта боша, одаме ки сераи сум дорад, дар кисаш 2 дона сум дорад, 2 сум дорад, ҳамон одам да ман вообще нафиг дар кор нестам. Иҷа да ҳамон одамое ки ҳастае ки гуфтагим, ҳамин ҳозир шиштагиян дуруни ҳамин шпаклёвка да фалон, ҳамин одамо маро ҳақорат кардиста гуфта, ҳамон дар прямой эфир ягон 4 сол пеш ҳамин гапа гуфтагим, баъд аз он ҳамин клейка. Барои ин, кстати, маро маҳкумот фариёд карда буд. Барои именно Октябрьский фариёд кард, экспертиза да именно додан инами видеора, барое ки и чиз камтарак серьёзнитар буд. Анака нашуд мошоллоям прямой эфир. Яъне ки озбек буд накардем. Яъне ки ту миллати тоҷик оз дар ҷа нависта, ту ҳақорат кардаги нестӣ. Не, чӣ хел ту миллати тоҷика ҳақорат мекунӣ? Чӣ хел ту мебии ба Тоҷикистон? Ман медонам ки ту дар чиво ебану тишидагӣ нести ки ту мефаҳмӣ асазнат мекунӣ. Як бор дига ина нигоҳ кунед, фаҳмондестам. Як бор дига одамое ки ҳақорат кардаистиянд, ман ҳавоида прямой эфирда гуфтам ки ана ҳозир ҳеҷ кадом фаҳмо нашида боша. Ҳамон одамода гуфтам ки одамое ки ба хичуна ҳастанд, ҳамо
мара ақурат намекунам, у одама вообще дар кор нестам. Ҳозир одамои мара ҳозир ақурат кардастиян ки дар ҳамин дуруни стройка шитагиян, ҳамин дадашон сипате ақурат кардастиян, ҳама қагап гуфтагиям. Фалон кунам гап ма дар ҳаёт гап намезанам. Инами даже ки навози мисол ҳамин гап ҳамаятон гуфтан ки фалон кунам гуфтаистам. Ман ҳамин гапа надорам дар интернет. Фалон кунам. ҳамин ман баъд як видеои дигар типа биё ман узбекои худам ка дигар азанам там тоҷико мара айчи бировардан мегум аз списка бировардан ҳамо видеоро шумо ваям прямой эфирай мара бо ҳақурат каста як узбек бача нависта гуфтаистам ки биё ман кайти гап мезанам мегум тоҷико мара ҳақурат каста ино кайти гап намезанам. И чӣ зазорай? Иҷа чӣ миллатчигиай? Ягон миллат кадом инамиҷа ҳозир нигоҳ кун. Нимат узбек, нимат тоҷик тамошо кардастем. Кадом тоҷике ки хича тоҷик мегира як ҳамсояи узбек, ҳамсинфи узбек, намедонам ҳамкурси узбек, намедонам ягон шиноси узбек надорӣ, ҳама дораку. Тоҷикистону Узбекистони биен хай тема уже этот ақли мо боло тема короче национальность, дин, политика. Ин чизода ма тупоям, национальность, дин, политика да ма тупоям, аи чизо. Так что аки тупой, насколько тупой нестам дар бораи гапо гап занам, неки я понимаю, что это такое. Чикор мекунем ҷанбас мекунем ягон савола именно оиди ҳамин именно шахсияти худам боша агар марҳамат суҳбат кунем ягон чиз неста. Лекин дар охири видео ҷанбас мекунем ҳамин темаро ки ҷанбас мекунем. Як ма уже комментария короче бародаро ира намедонам бензин хӯрдаги наместам ма комментария шумо хе меқапам мегум бихонам и гап мезана гап комментария боло мерава бародаре ки ма комментарияшо хондам гуфтам ки чӣ хел шахсияти ида казат мекуна ки и чӣ хеле вкус дора кори ӯро оправдат мекуна ҳам бародар бо нависонда ҳам бародар текста копия як бор дига бугу ма ин карат ба фикр мера ман када метавонам что матраф хонам бисёрам фикри хуб навистагӣ будӣ як бор дига копия кумо так бля намешава ман када так камтар вақт метиҳем бародароро гап мезанем ва охирон тема ба ҳамин чӣ мешавад ки ҳозир бояд тамоми одамо фақат фикр бояд дар тарафи сум боша. Сум бояд ягон ҷо напара. Сум ба ягон ҷо тарафи мара нагирин, тарафи мара вообще нагирин, тарафи мара, тарафи ӯро нагирин. Ҳақиқат ҳар як одам барои худаш як фикри хича дораку ҳамин қагап дар видео мара тариф карда ту зури видеои зур кардӣ ин чизо дар кор нестай. Ҳамин як момент дигара бугум бизгарам барои чӣ именно ҳозир кардӣ барои ки бародар май барои ки ай тирмати худаш телефон кард оташ чанд кашид мега телефон кард ва ғайра. Ма ғайр аз ин чизое ки ҳозир ма кардаистам планода мехеле қатор проектои видео контентҳо тайёр карда мондагим контент мейкерим. Айқафои ҳавоё будам ки яке аи пара и биромад и то ирам якним моҳ шид хоб буд мекунам намекунам бе мегум озӣ то иҷозати ҳамин коля худаш нашава оташ гуфт ахир гирифтем кардемаш тамом ҳамин қагап бо дар ҷанбасти эфир гуфтанем ки бачаҳо узри зиёд ҳазор раҳмат фаҳмидагиёда ай тарафи ма диромада бачаҳоро ҳақурат накунед ай тарафи ӯворам мо саломат бошам. Лекин ма хиёл мекунам ҳамун именно дар бачаҳое ки дар ҳамун камераку ҳаваё фақат расход да ина нигоҳ карда одам бояд справедливӣ бошаку фикри хича бигаку агар ӯ дар бораи ман фикри хуб агар медоштанам ку даже намегуфтам. Лекин ман всё равно фикри хуб дорам. Ҳамо одамое ки дар экранан ку сум ҷамъ кардагиҳо ҳамо расход карда бошанд расхода агар расхода сарф карда бошанд кардагианд ки хеле гирифта дар киса зада хӯрда хеле ман хиёл мекунам кардаги нестанд именно ай суми коля просто ӯ сум хай чӣ хеле ӯ сум ай ино гузашта дигар ҷо дарафтагиад чанд одам дарафтагиад фаҳмиди. Версияи ма одамое ки дар видеояй ҳар як одама ғайр аз корои гандагишон одами ганда буданаш як вақто одами хуб будку ё ки мешавад шояд ҳамин кати чӣ кардан дар корай тасаввурот кардан дар корай. Правильно? Ана ӯ одам агар ай масҷидам вақтиша хӯрда боша шаташа хӯрдагиай ай чун кадом
видеои барадада шаташа хурда боша, ман хиёле мекунам сеюмин бора и намекард ва накардан боша, ман хирсан мешавам. Просто сум дар одамое ҳастае ки ӯ сум уже растход шидагиае. Фаҳмидестӣ? Ана гап ки хеле биромад, гап ки хеле растход шидагие чи хеле ино медонистанд ки кориш серьёзнае Коляра. Коляра кориш серьёзнае. Биё местем чӣ мегӯяд вақта тинук мекунад ко местем баъд раз срокш метам баъд ҳамин кади хай мебуранд видео мекунанд ки хай на Коляра срок додам ҳамуққа тамом. Ай даст мо ҳеч наомад. Ҳамин версияра гуфтанӣ буданд. Не ки ай хотире ки и гапу кор биромад, и бачакое ки 4 клоуне ки дар видеояй сумошона талаб карданд. Ӯ одамое ки расход кардагианд, ӯ сум метаҳанд, медаронанд, ӯ сум метаҳанд. Мега эй клоун, дар видео ту талаб кардагӣ, лицои тай номи ман бироя медозумад. Ҳамиқа гап. Яъне ки ӯ 4 идиот чиста масхарабоз, маймунбозанд барои акаҳое ки шояд ки барои мо ҳам акаанд, барои ҳаваёт. Ҳамиқа гап. Морам информация дафигае боша номи ҳама, лекин уҷада ман кор надорум, мада просто ҳамин суми Коля тамом. Уҷада кияй хафои камера, кияй что ӯ тарафо уже ӯ тарафодам чӣ хеле ки гуфтам, ақлим намегира иҷа ӯ темода. Нашод, биё ҳаминҷада гап занам, агар Нашод Москва биёӣ мекишем. Я минут Москвара як ҳамин гапа бугум мебурам братан. Москвара ягон кас хайдаки нестай. Москвара максимум шумо мара мекишем. Лекин и як чизои детски нақл мекунем. Любое время Москва чия мерай меёӣ. Бо шояд ки кати шумоям ягон рӯз бобо мехӯрем, бо суҳбат мекунем. Лекин шумо медонем ки ҳамин кора шумо кардагиен. Ҳамиқа гап. Фаҳмидестӣ? Унаму Идибек худаш даже медонад ки инамин кор ҷазир шидагиае. Фаҳмидестӣ? Ҳаракат кардааст ки ҳамин пешти ҳамин кора ягон хел тоза кунам. Охир ту ҳамин кора ту чӣ хел тоза кардани ки 2 моҳ пеш именно ҳамин корда ҳамин ҷураи барта тӯҳмат кардӣ ва гуфтӣ ки ай 5 миллион зиёд сум гузаштагиае. 2 моҳ пеш видеода ай 5 миллион сум зиёд гузаштагиае гуфтаги одам ҳозир тарафи инора гирифтаистае. Плюс ҳамун картое ки дар реклама ҳастае, ҳозир Душанбеси дида сум рафтаистае. Ай ҳамин хотир талаби ма отчёти Сбербанк, пожалуйста. Отчёти DC, пожалуйста. Ай ҳамун рӯзи чиз сум ҷамъ кардаги то инамин числора, инамин рӯза числора, то пагара хай, то динара. Барои ки дина Душанбеси дида сум рафтаиста буд. Тамом ҳамиқа гап отчёта биёр, биспор, 1 миллионш метӣ, 500 000-ш метӣ, оташ да бите ай қафои кору шидан гира, тамом. Уша отчёта халқ да бите, мада не, ман иҷа ҳеҷ каем. Ман ҳамин кати ҳозир ҳамин охирон ба фикрам бишава, ман ҳамун охирон видеои ки ҳамин 1 соата кардам, любой одами нормальный да понятно ясно, 1 соат ман ки да гап задам, 4 та тупой да гап назадам ку. Бо иҷа халқ да гап задагем. Халқ уже фаҳмид, барои ман ин тема закрита. Коля биромад, худо хоҳад. Молодец биромад, дар насибаш боша, озод шид омад. На биромад, хай ишам дар насибаш будай. Ҳама фаҳмид ки ҷурои бараш бародар мегуфтаги одамо ҳаромхӯраш бироварданд. Ӯ момента бисёр одамо шумо эй бача касакои мара чем айкофтана, касакои ӯвора биковен. Ӯ одам гуфтаиста ман мошоаллоем, одаме ки дар бари ман ҳаромхӯрӣ мекунад, ман ӯра любойха шарманда мекунам гуфтаистае. Ва гуфтаиста ки Комрон вақташ дар ҳаромхӯрӣ кард, дар ҳаромхӯриш ман ӯ одама қапидам гуфта, бо дар бораи Коля ҳамахелӣ гап гуфтаиста. Охе бача, логично ҳамин нормальный одам бошӣ, ҳамира ҳаромхӯриша қапидай. Ту одами мошоаллоӣ. Ту любой одами ҳаромхӯр ай барат гум мекардаги одами. Ту чӣ вақт халқ да биромада нагуфтӣ ки эй бача инамин Коля як вақто ҳаромхӯрӣ карда буд, ина ман қапидам. Ша халқ бидонед, бовараш накунед. Барои чӣ? Барои ҷуръат будагӣ, барои манфиати худат, ёки ҳамун ҳаромхӯриша қапиду, чашм пӯшидӣ, барои чӣ ягон сум дода кад? Ёки сумам нагирифта бошӣ, ягон хай абетай ужин ягон ҷо рафтем, ёки чӣ? Хорошо, Коля да чашмта пӯшидӣ. Бо чанд одами дига да чашмта пӯшидӣ? Бобуҷон навзнаҷи пӯшидагӣ, худатам пӯшидагӣ, дигаронам ира те эсем те чӣ хеле ҳамира комментария метӣ? Барои чӣ? Ай халқ, ин савола барои шумо наоборот лангария будагӣ, шумо ту Коляра ҳаромхӯриша қапидай. Барои чӣ ту халқ да нагуфтӣ? Агар мегуфтӣ, шояд ки мо ҳамин суме ки Коля да фиридем, ҳамира намефиридем. Ту чӣ фикр дорӣ? Эсем. Халқ шумо чӣ фикр доред ҳамин масъалада? Так, ту мемонӣ гап занем.
биё гавзам. Якым қард мекунад, чизит мекунад, фарқ надорад. Гӯш кун мара. Як чиза уровни дараҷаи қабул кардани информатсия мегӯянд. Мон халқа обрабатывать кунад информатсияро. Ҳозир ки ту мара доди савола матро Айсар мегӯм ки пурс ки Айсар ту чӣ гуфтӣ? Ки Рустам беис мон халқа имкон бите информатсияро обрабатывать кунанд. Байнда мон комментариёро бихонем, байнда мон ма гап занам. Беис информатсия дар сари халқ ҷо намешавад. Мара оли чӣ савол додия ки дар сари ма ҷо нашуд? Айсар бугӯ. Дар саволи чӣ? Оддӣ ки лангули дигонаат колиара ҳаромхӯша қапидай. Ба Лангули фикри ту дугонаи барои ки? чӣ Дугонаи ки? дугонаи ту? Дугонаи ма? Хай биё ки цепляться наки барои чӣ халқ Не, ба ҳоз нагуфтӣ? дугонаи ма, ҳози ягон ҳамин дар комментария менависанд ки Рустам Муҳаммада вай гуфт. Дугона дар духтар дугона мешавад, дар зан дугона мешавад. Охи арӯсам дугона мегӯянд. Ин ҳама арӯсҳоро дугона мегӯм. Хай дугонаи ман мешавад? Хайна Ҳамин ай дугонаи ту. комментарии ту тарсидастӣ. Дугонаи ту. Не, ай комментария не, братан. Ҳамон Каждый калимаро вот фикри ту проблемои ту, дугонаи Рустам. ман барои чӣ Проблемои ту дар халқа чие ки ту комментариёто 5000 аҳамият одам наметӣ, тамошка истаанд. калимото аҳамият наметӣ. 5000 одам тамошка истаанд. Ба фикри ту барои чӣ ҳаромхӯрии колиара дар халқ нагуфт Лангули? Лангули ҳаромхӯрии колиара дар халқ нагуфт барои чӣ? Маладес, падарта раҳмат, саволи беҳадам хуб. Савола бояд хуб фаҳмондан дар кора ҳозир дар назди халқ. Хушро гӯш кун. Лангули агар ки колия ҳаромхӯр мебуд, дар халқ нагуфт барои он хотире ки дизд дар бораи дизд чӣ ба дигар касда намегӯяд? Барои он хотире ки ай дизд выгодно шай. Агар ки дута версия мешавад. Агар ки колия ҳаромхӯр бошаву Лангули хаб карда қадиш ҷурагӣ кард, значит ки ҳар душ ҳаромхӯрӣ кардагианд. Агар ки бигем ки не, ҳар душ ҳаромхӯрӣ кардагӣ нестанд, пас Лангули тӯҳмат кард. Яъне ки гапе ки Лангули и гапа гуфт, дар ду ҳолат Лангули виноватай. Ё Лангули тӯҳмат кард, ё Лангули ҳаромхӯрай. Никак иначи. Ва халқ бояд ира фаҳмад. Анака ҳамин савол халқ дайнаха муҳтарам халқ, шумо бо Муҳаммад Шарифовтон розӣ ҳастед? Розӣ ҳастен гапи ма Барои чӣ ҳамин хатӣ? Ҳо саволотро ё не? Ҳо иҷо ё не намедиҳед? бинависем. Ҳо ё не? Ма гапе ки ҳозир гуфтам. Яъне ки Лангули маҳкам кард темаро барои чӣ хотир? Якум версия. Ё ки агар ки колия ҳаромхӯр бошад, значит ки Лангули худшам ҳаромхӯрӣ кардагия қати ҳамун. Агар ки колия ҳаромхӯрӣ накарда бошад, значит ки Лангули тӯҳмат кардагия. Розиен қати ма? Всё, хондастӣ? Вот и всё. Халқ решать мекунад дар инҷа. Ман не. Вот и всё. Вот и всё. Так, мехонем комментария дигаре ки ту наистоди, ман скриншот кардагӣ мешавад. Дигар роҳ надошт, ман скриншот кардам. Так, нигоҳ кунед. Акай Эсем Шарипов, майли ман хато карда бошам, личности одам ки будани ӯро нишон натия, раҳмат барои фаҳмонданат. Яъне ки Рустам, яъне ки ин гапа аллакай қабул кардан, и это уже успех, дальше мерем. Нишон натия. Раҳмат барои фаҳмондан. Ака ман уважат мекунам. Не ки ака просто аму гапе ки отат гуфта ки пешай хов ҳами гапи мара фикр кун. Анаки чира гуфтания? Ман гуфтагӣ будам дар видеои Лангули ки вақте ки отай мара мепурсам, падари ман мисол дар дин зурай. Вақте ки мепурсанша ки ҳами кора фалон кора кардем, ҳами чӣ хелияй дар ислом мумкинай, и хелай, у хелай, вай як каротки ответ додагӣ буд. Гуфт ки гӯш кун. Охи куҷо ту аз ҷиҳати сураву ҳадису дигараш мепурсӣ? Ҳами ту сарта шав дар таксарӣ мемонӣ, медонӣ ки паъатӣ ё ки одами нормалӣ. И ҳамонро гуфтестае ки ҳамин саволот тира бутем. Ва нигоҳ кунед бардорон, ман ира таҳлил мекунам ҳозир, баъд ира метиҳам. Яъне ки аввал маълум мекунем ки ин савола ту дар асоси чӣ додӣ? Дар асоси ки гуфтӣ ки як одами фалон коркуна мешавад, яъне ки бовар кунем. Ман гуфтам ки одама метавонад кори шахсии худаш тасдиқ, яъне ки кори шахсии Рустам рад кунад то ки колиара фреб накардиянд. Метавонад? Дар яъне ки дахолат надорад кори шахсия. Ва дар асоси ҳамин ту мара савол метӣ ки то шав сар шуда таксарӣ монад, чӣ хеле одама. Яъне ки Рустам агар шав сар шуда таксарӣ монад, чӣ хеле одам шай хе фикр кунад. Значит ки ман хеле фокус доштам. Бо ҳоло ҳам ҳами кори колиара фреб кардана, сумша надодана
ягон хел касатса дора, албатта ки надора. Кори и кардагӣ, ҳар як кори карда нигоҳ кунед. Вақте мегӯяд ки одама ай корш чиша маълум мекунӣ ки чия шахсиятша, нигоҳ кунед чӣ хел меша бардоро. Хиёнаткор ай хиёнати кардагиш гузаштагиш дар ояндаш дахл дора? Дора. Яъне чӣ хел? Хиёнаткор хиёнат мекуна. То ошто ки хиёнаткор метавона ки вообще бизнес накуна. Причём деҷа хиёнат кардагӣ ба бизнес ида разни вешай. Хиёнаткор хиёнат мекуна. Яъне ки кори гузаштагиш дар ҳамун линияи худаш кор дора. Берунашда не. Типа хиёнаткор метавона ки брава зал качат куна, каратерист шава. Причём деҷа и вообще ида разни вешай. Дизд метавона ки як кори дига накуна. Дизд ай дизд фақат эҳтиёт чен ки вай бодиздӣ мекуна. Яъне ки круги лангарӣ ки аллакай ҳамин хел кор буд ки биромадан, ҳамин хел кор кардагиан дар историяшон ҳастай, и одамо ҳамин корро мекунанд бо шайтон, бо шайтонӣ мекуна. Ай шайтон ждат накунед ки рост мега. Ай хиёнаткор ждат накунед ки вай хиёнат намекуна. Ай дизд ждат накунед ки вай диздӣ намекуна дига. Инаи кор метавона ки гузаштаи одам ояндаша определит куна. Коре ки дар ҳамун линияи худшай. Дар ҳолати дигараш враз ки ҳоло шумо бихезем бигӯем лангарӣ хеста открита нигоҳ кунед шумо чӣ хел манипуляция растай бародаро. Ман медонам ки тамошобини ӯро намедонам, тамошобини ман далбаёб нестем. Манипуляция чӣ хелияй? Майнаи хел ман назурум қатимаишка гап мезанӣ суса ба тарзи прикол, как будто ба тарзи прикол. Ман мерам ҳам ҳаҷ айсумуш мошин мегирам, и хеу мекунам, камета ҳой наоши чао гуфт ҳо ҳаҷ мера ҳо мошин мегирам, ҳо баъд сувор мешам. Бародаро, ин шӯхӣ нестай, ин манипуляцияй. Дута эфирда 100 каси ҳо ошид чава мега, чорум панҷум эфирда 1000 каси гапа мега. Я вақт худат дарк намекунӣ ки 4 кас ҳо гуфтагӣ, панҷум кас ту ҳо мегӯӣ. Ва ира меган манипуляция. Дар кори шумо дар шумо эффекти манипуляцияро видео мекунам, мешунонанд ба моро хел, фаҳмидӣ? 10 та одам мешина. Фақат шумо гӯш кунед ки манипуляция чӣ хел кор мекунад. 10 та одам дар круг мешина, ай гудак сар мекунанд, то калон машкара мекунанд. 10 та одам мешина, ай байни 10 одам 9 таш паставнояй. Хушро гӯш кунед, 9 одам паставнояй. 2 та кубикай, 1 та сафед, 1 та сияҳ. Як одамаш бегонай, 9 та паставнояй. Круг ҳам хел мегардад. Якамша мега кубико чӣ хелияй? Мега ҳардуш сафед. Ӯ одами паста, одами реални, ҳам хелахон мешавад, мушханда мекунад, типаи дебилай. Я та сияҳ, та сафед, ҳарчи сафед гуфтестай. Диминаш мега, диминаш мепурсанд чӣ хел сафед? Диминаш мега ҳардуш сафед. Ӯ одами реални камтар уже авзош беҷо мешавад. Сеюмша мепурсанд, сеюмш мега ҳардуш сафед. Беста уже дига шидан мегирад. 9 одама мепурсад, 9 одам ҳардуша як ранг мега, гӯш кунед чӣ гап мешавад. Вақти одами реалнира мепурсанд, мега ҳардуш сафед. Ба чишмош дидестай як таш сафеда, як таш сияҳ, мега ҳардуш сафед. Чӣ ба? Чӣ ба? Барои он хотире ки общественный фикр одамда валият мекунад. Агар тура дар берун бибурой ба як либос немехоҳӣ соз. Агар дар ҳамин қадди кӯча бурай либос ба фикри худ созай. Агар 5 кас бига ки бихандаё ки либоса нигоҳ кунаву бихандаё ки ягон фикр бига, ту обратно хона нагашти алиш накардӣ, ман чизе мегӯӣ бигӯ. Либоста алиш мекунӣ. Братец, ту нигоҳ кун, я секунда договорӣ кунам. ҷанбаҳслар бисёри бадам зарар дорад, брат. Не, подожди, ман договорӣ накардам мислима. Дани момент ай тарафи ваё именно манипуляция рафтестай. Манипуляция в каком смысле? Открыто баромада, вот просто ба тарзи шӯхӣ, мо ҳамин сума дар коршо наметем, хай гирифтем да, хай надодем да, хай мебурем сағирахона да. Яъне ки оҳиста градуси онеро ки шумо бояд нехеле талаб кунед бар сума бирасон, ай градус шумо хеле мулоим расслабиш дестем ки типа всё хорошо. Не, мо набояд ихе кунем. Бояд сум ба ҳақ ба ҳақдор бояд бирасад. Ҳозите мая чи шортда 1 минута видео мондум, аммо ки оташ катики гавзаестай. Лангари гавзаестай, лангари сума гирифта диди, наиди, эй, суми май, мега суми муҳоҷироя. Фаҳмиди ҳамон рӯзе ки 4 та сум дадашон буд ку, фаҳмиди суми май. Агар рост гуфтестай боша, на самом деле суми уе, просто яка барои реклама фалон нишон додестай. Суми май гуфтестай, ина биё мега сума айма бигӣ.
зына кадби гира гуфта мега ман сума ҷамъ кардам мега. В общем ама хеле бачаҳко ҳаматонро раҳмат ки омаден дуромаден тамошо карден. Умедворам ҳама каса зиндагитон хуб мешавад. Фақат айқафои зиндагии худтон шавем бачаҳо. Айқафои зиндагии худат ки вақте шиди ҳаётат ки вақте зиндагит беҳбудӣ вақте мешавад ку на дигар блогеро интерес наета, на як артисто, на як дигаро фаҳмидӣ. Коре ки бародар штоб одамо дар гирди ту ҷамъ шаванд. Ҳамин вақте одамо ки дар гирди ту ҷамъ шуданд, значит ту успешный одам мешӣ, брат. Фаҳмид? На хеле ғайбат, пайбат, иси уса. Ин ҳаминҷоз 1 соат зиёд суҳбат кардем кати муҳтарам Эсем Шарипов. На ягон ноҳурматӣ, на ягон гапҳои ғаҷ, паҷ, иси уса. Эфири деревняи гӯспандои Даҳмардон метроӣ. Хай ҳами лично ман ҳами шумо бори одамо тамошо ки намада бас ӯро тамошо мекарданд одамо дар кор неста, саломат бошанд. Шир ки Эсем раҳмат ки брат таклиф кардӣ, қабул кардӣ. Ҳазор раҳмат бачаҳко. Ай раҳматгӯиро чӯта чӣ шидам? Чӣ мегам? Бефара нашудестам даже. Ҳеч нагуфт. Баъд як чизи дига. Раҳмати калон ки 71 минут умри худтона дар эфири мо сарф кардем. Значит эфир намедонам ягон интересный буд, чӣ хеле буд, намедонам чӣ кати шуморо зацепид кардем. 4000 одам то ҳол истодагӣ. Саломат бошед. Раз ҳаёти худтона, зиндагии худтона дар эфири мо сарф карден ки шумо метавонистед вақтона ёки хоб кунед ёки ақаллан бирем бигем барои зикркунӣ сарф кунед. Лекин шумо дуромаден эфири мо. Ай сипасам камкам хеле чӣ кадар рафтан гирем. Чӣ мегам? Дастгирӣ карда рафтан гирем. Блогерро дастгирӣ кунем, блогерро ҳамаш мехезанд. Блогерро дастгирӣ кунем. Ҳози вақти блогерро яъне ки аввалада ҳози аудиторияи тоҷикӣ калон шудааст. Ҳама блогерро муваффақият, саломат бошед. Шарипов. Ҳозир ман сухан дорам баба буро ман қади хайрхиш кунам баба буро. Ягон блогер дастгирӣ накунед, ҳам блогер дастгирӣ кунед ки ҳақ мега. Блогерро ҳамашане иҷа пурай мусор. Блогерро ҳоз дани ман бо очистка блогерро брава. Так савол. Як савола ба фикрам метара дай ҷавоб додиу, леки бо нависондасан ҷамъбас ба ҳами савол мекунем. Ша ҳамира бугу, баъдан хайрхиш мекунем. Мега ки бу савол муҳимай ва бояд ҳама бугу. Мега ки раз ту ёфти колияро аввал чӣ ба қати лангариву бобоҷон нарафтӣ да канса кора бикунӣ? Ҳамира фаҳмон. Худоҳофизӣ мекунем. Тамом. Барое ки ман дар Москва зиндагӣ намекунам. Ман дар Турсия 8 солши зиндагӣ мекунам. Баъде ки колияро қапидам, параи рӯз қафо мешавад. Парер қафо мешавад. Ба пагаи дигаршам ман мисол уже Москва набудам. Не ки ай хотире ки медонистем ки бобоҷону аму бачаҳко 24/7 кати аму колан ҳамо одамои даверни гуфта додамшона тамом ҳам гап. Агар фикротон хеле бошад, ҳамёям ҳамо кори коля датам исуса будай. Кори коля кадаги чанд моҳ пеш кадаги короша ки у вақт ман коля кади даже вохӯрдагӣ набудам. Ҳам хеле моментое ки яки ту ҳамо корода будӣ. Нашуд криминал ман трусам, дастам дар корча қабида наметавонам. Вот, шафёрӣ карда наметавонам, даже ҳами криминал кардастем ки шафёрӣ карда наметавонам. Яъне та Адин файрод карда намеравӣ? Не, Адин чӣ хеле бо наметарсӣ? Адинае ку. Вот не ки ай пишти камера бо хеле пистолета хеле када истодагӣ боша. Оба агане пранкои ты поставной буде получается? Вай дига хел. В общем, Рустам, я я хе бикшем мебром мерам. Оз бе, махда мебро, оз бе. Пранкои ты поставной буде агане? Стоп. Пранкои ты поставной буде агане ты бутарси ай встреча? Не, при чём иҷа пранки поставные, при чём иҷа? Не, мегӯям ман наметавонам встреча бромада, ты пранко да тыра любой вақт метавонӣ знаешь такаш кунанд. Получается. Пранко ай ҳама қин пранка. Мера я одама пранк мекунӣ, уҷа ты намедонӣ ӯ кияй. Может ӯ бачаи раисай, может набираи фалонияй. Анамҷа нисастиков кард ки уже ғайрат дори ягон каси гареняй, фаҳмидӣ? Охирамҷа ғайрат дар кора ки та мекора кунӣ. Акма к слову гуфтестам. В общем 4000 одам саломат бошед.
давайте дар канали ма во мехӯрем. Ман бисёри баъд дар ҳаётам дар канали дига одам суҳбат Ту кардам. мара ҷавоб надодӣ. Ту мара ҷавоб надодӣ. Просмотрҳо ош шавад. Чӣ ҷавоб додам? Ҳозӣ як хушрӯз ҷавоб дидӣ. Охир дароварданта ман вай чӣ мегӯянд ту ҳозӣ гуфтӣ ки ман хеле ғайрат надорам встреча бурам. Ман тура гуфтестам выход карди дар пранкҳо ба ғайратие. Пас ту ғайрат дорӣ ё ки надорӣ? Ё ки агар ки ғайрат надошта бошӣ тогда пранкҳот пас Пранкда дорам. А так хеле метарсам. Бачаки тарсончакам. Ҳамин хотир медонам ки там чиз ҷавоб наметам, налетат мекунам. Давайте, пацаны. Давай. Так что мо жда дорем, наист. Так, далчи бародаро, далчи саволо меоем. Як чанд минути дига ман уже монда шидам. Мо 80 минут дар эфирем. 80 минут дар эфирем. Як чанд саволи дига, мумкин як 3-4 минути дига саволои шумо да ҷавоб метиҳем бародаро. Ман буром рости гап, ман ростшо мегӯям, ай кор омадагиам. Соат дамон 6 шид. Ман ҳамин рӯз намедонам бовар мекунӣ намекунӣ, хай худованд худаш бизанам, ман завтрак кардаги нестам. Обед, ужин усубестам. Бароям биёен, ман фақат об хӯрдестам оз барои чӣ? Шитобе ки пир кунам дар инҷа желудкам дарман нашавад. Биёен як чанд саволои шуморо мехоҳем, ба ҳам тамом. Так. Ман скрин мекунам бародаро ки баъд мехонам, хеле намешавад хонда бандам. Акай Сем Шарипов, ман як комменда фикри прямо гуфта натонистам. Ине честно мешавад. Ака ман туда шогирд мешавам. Барои бисёр чизҳоро ай ту омӯхтам. Не ки нашуд ҷавобат хато буд. Ака ту худат пеш ай хов ҷавоби додагита фикр кун. Анаки нигоҳ кун, ҳозир ман хеле хуш так мефаҳмам ҷавоби додагима. Нигоҳ кунем бародаро. Например, Рустам, ҳозир Рустам я намуди даже баромад кард, я намуд чӣ кард ки даже дама маъқул нашид. Ҳозир Рустам эфири маро тамошо дорад. Рустам дама маъқул нашид. Лекин Рустам, открита мегӯям, Рустам дар положение ҳастае ки ҳозир бояд ин корша пеш бара. Мардум бояд бештар консентрироваться кунанд дар суми колия. Агар дар ҳиҷ ҳозир дар ҳамин байн суми колия намерафт, ман медонистам ки Рустам ҳозир кори Рустам дар халқ дар корае. Сум дар байн чӣ рафтааистае? Ман Рустам қатъи может ки грубо гап мезадам. Рустам вообще уже просто короче ман дар общениеш қатъи ман вообще маъқул нашид. Но ман расхашгирӣ накардам барои он хотире ки ман бояд ин корша кунам. Бояд ҳамин коре ки қатъи суми коли рафтааистае бояд ин бирам барои он хотире ки ин одамо овлой карданиян ира. Дар бораи шахсияти Рустам, ман Рустама қатъиш нашитам, чой нахӯрдам, чӣ накардам. Но то ки ман открита мегӯям, эфири ман сахиянта ҳозир эфири маро тамошо дорад. Ман да вообще маъқул нашид. Ва ман мумкин ки даже дурӯҷ накунам. Ин одам уважат намекунам. Даже ин тарафша мегӣм. Ака дигарша уважат намекунам. Кислесидагиай, дигар кор кардагиай. Ҳамин чӣ гуна метавона ки тасдиқ куна онеро ки гап зад дар бораи оне ки суми колияро надодестиян, ҳамин гап нодуруст боша. Просто логически бестем фикр кунед. А ту ҳозир маро гуфтӣ ки хитам пешай хов рафтам, ҳаминро фикр кун ки гапи гуфтӣ. Ман чӣ гуфтам? Ман ҳамонро гуфтам ки шахсияти Рустам чӣ хеле хубай, бадай дигараш ҳамин ягон хел тасдиқ карда наметавона ё ин ки рад карда наметавона онеро ки гапа. Яъне ки нигоҳ кунед. Рустам мебурояд, видео мекунам. Нейтральный гап мезанем. Ҳозир шумо фаҳмидем ки дар рафти эфир отношенияи ман мисол чем дар вақто қатъи Рустам нейтральный буд, ҳозир вообще отрицательный шид баъди эфир. Анаки нигоҳ кунед. Одамеро ки фикри ман отрицательный, ман ки чӣ мегӯям? Ман да вообще похуяй ки чӣ кор мекунад, чӣ хеле феъл дорад. Фақат як тарафа нигоҳ кунем. Рустам хест видео кард, чиста нейтральный анализа. Видео кард гуфт ки бародаро, яъне ки дигарша ном гирифт. Ман гуфт ягон тайтра туҳмат накардаистам, яъне ки ба ягон кор обвиният накардаистам, гунаҳгор накардаистам. Фақат чизе ки ҳастай, мо ҳамеро гуфтаистем ки бироем бикунем ва пеш аз инам мо вақт додем шумо дар пешакӣ огоҳӣ карда будем. Видео гуфт чанд қа пеш сабт шидагӣ буд. Мо ҳамин қадар интизор шидем. Отай колия гуфтагӣ буд ки агар ки мисол накунам, сума ҳал накунам, ба видеоро мебурорем. Мо ин қадарро издат кардем. Сум ки нашид, мо маҷбур шудем бировардем. Савол бародаро, ҳамин ҳаққай дар ҳамин ҷа ё не?
действительно ҳақай. Анака гӯш кунед. Агар ки мо қабул кунем ки ҳамин гап ҳақай, мо бихезем бигӯем ки Рустам тра вкусот намечхелео ки калон ко бародаро, предпочтение ҷинсии як одам ба гапе ки ӯ мезанад дар бораи як факт чӣ хел алоқамандӣ дорад, ягон хел алоқамандӣ надорад. Вақте ки шуморо ҳамин гапа мегӯянд, ба ҳамин гап рад карда мешавад. Тамошо кун, тасаввур кунед шумо ки ҳамин кор дар ҳолати мо омада. Мисол ман Рамзия хест маро гуфт ки 1,5 миллион фреб кардагия. Ман хестам видео кардам, гуфтам ки ту бихез доказат кун ки ман 1,5 миллион фреб кардагим. Рамзия хест видео карда мега ки афсонаи зиёдӣ ман даже просто рӯм намешавам хезам гапҳоеро бигӯм ё ки лангулиш. Рамзия худаш дама видеоро рой карда, одами дигар рафта занг зада, одам омада овозшо ғавз карда гуфта ира номаш Палангай, ира раҳмати хоҳари ман дар бораш гап зада ки вай ихел буд, ухел буд ва маро мега ки ответаш дад кун. Ман одаме ки маро тӯҳмат карда видеош мекунам ки бихез доказат ки, и одам маро мега ки ина ман рафтам ном фамилияи тра гирифтам дигарша, ответаш дад ки сука ебанутӣ, доказат кун ки ман тӯҳмат кардам. Причём даиҷа номи ман дигараш. Ва ҳоло ҳамин гап рафтаиста. Ман ира медонам ки ҳамин чиз, ҳамин намуд пропаганда дар мобайни аудиторияи мо, дар мобайни халқи тоҷик ва вообще дар тамоми блогерҳо фикр мекунам беғарз ама толка ҳамин хелае ки иш даич ответ мекунанд, ответҳо и ответ разния, фарқ дора. И ответ фарқ дора. Якш ответ мекуна, гап мезана, дигараш ответ мекуна усу. Яъне ки пасзанӣ, яъне ки действительно ҳамин блогерҳо вақти ответ чапак мекунанд, пасзанӣ мекунанд. Чӣ хеле ки Лангули гуфт ки то турсикша размерша нигоҳ мекуна, ҳамин кор хатое. Турсик размер чӣ дар кора? Моро ягон ҳамин одамои противникои ман агар интересашон боша, ман чизи чорум ман видео мекунам, камераш мекунам, рой мекунам, бихеза нишон бута. Далбаёб набоша агар. Лекин шумо як чизро бифаҳмед, ҳамчун тамошобинои ман як чизро қадр кунед, фақат як чиз талаб кунед. Вақте одамо ответ мекунанд ё ки бо ягонаш проблема мекунанд, например, ман мебурам, мегӯям ки доказат кун ки ман сум хӯрдагим. Ва Рустам мебурояд, мега ки шумо барои ин суми колера биспорем. Набоша буроен ҳамаша бигӯен. Противникҳо аз ӯ тараф вақте ки видео мекунанд, шумо ҳамин раҷ кунед. Вақте ки Рамзия видео мекунад, як чиз дигара гап мезанад, чизе ки гап назанад, шумо бигӯед: "Эй, стоп! Ту видео кардӣ, вай одама тӯҳмат кардӣ ки 1,5 миллион гирифтагия. Ту доказат кун. Агар доказат карда наметавонӣ, буро бахшиш пурс, ӯшта чӣ кор дорӣ?" Ва ҳамин хел дар ҳолати Рустамам. Шахсиятишда похӯй бояд боша любой касда. Бироянд дар бораи гапе ки Рустам дар видеош гап зад, агар ки розӣ набошанд, опровергат кунанд бояд, обрат наша. Гап дар ана иҷа рафтаиста бародаро. Так что ҳамада хайр бародаро, фикротатон дар комментария бинависен. Ҳозирам нависондастен. Ман баъди эфир ссилкаи Telegram канала дар поёни комментария мемонам, закрепит мекунам. Бузурен даш дар чахчаҳ мекунем. Ман бурам ягон чи бихӯрам ки киш намондам. Ҳамада хайр бародаро. Бо то видео эфирҳои оянда.